Бинони азиз, дар иҷа нами халатора ман як бор видео карда будам, хушрӯ наомада буд, камакак буд вақташ, ва ҳоҷи хоҳиш карданд, ки бори дигар аминора аз наздик хушрӯтар пешниҳод кунед, ва инак манзури шумо мегардад. Анамхе халатҳо 150 сомона. Оз дигар хелошан, амино ҳамаш рангошонанд. Аз размери 48 вай мешава, оғоз мешавад. То размери чанда доред аз ин? То размери 54 ҳастай. Марҳамат, метавонед дархост кунед, мо доставка мекунем. Тёмно-синий ҳаст, анаи рангоша ози хушрӯтарак пешниҳод кунам: сиёҳ, тёмно-синий ва инчунин анами ранг фиолетовый. Почаошон катян, ҳамаш поча доранд. Озинаи дигар чизошонам пурратар ба шумо пешниҳод мекунам, нархошона бинед, дӯстони азиз. Марҳамат, почаошон дар иҷа овезона. И видеора ман аз Корвон, аз тарафи поёни ҳафтум дарвоза, аз магазино ба навор гирифтагиюм. Бо аз наздик биёед, хитон бинед. Иҷада инчунин тройко доранд, тройкошон ами 150, 160 да ам хелай нархошон. На костюмча бестин дора, киртача дора ва брижа, инаи рангош. Тамошобинони азиз, дар иҷа бо анамхе халатако омадагиай, дарозаки хушрӯ, замокати. Нархи и аз размери чанд сар мешавад? Аз размери 48 то 54 сар мешава. Нархаш, нархи донаш 150 сомон. Ина бинед, серый дора, тёмно-синий, сиёҳ и рангошай бисёр хушрӯвак, ғавсак, ламираш бамбукай материалаш. Метавонед, ки дархост кунед, мо доставка мекунем. Капюшон дора, на капюшонаш аз дур хушрӯтарак бо нишонтиям. И киртоатон чандай нархи донаш? Апа, и киртоатон чандай? Ана 140 сомон анамхе ангурка. Иҷа, рости гап, нархҳои ҳархела омадеста. Иҷа одам бисёрай, дигар чизорам пурсидестиян. Ина ламиражо, ламиражошон нархи дона 150 сомон. Ина инамудуш чандай нархи донаш? Ламира иш 270 сомон. Инамудуш бо дигар хел таракай, ламиражои фасон бо ҳаст. Аз ана инамуд ламираж, ина рангош. Ёш чандай? 150-и ламираш. Ай халатотон чи? Новинкои Версачи 180, 200 анамхе мефурӯхтиян. На, марҳамат. Аз размери чанд то чандай? 48 то 54. Ана иноям амхе 150 сомон нархи донаш. Хулос, амхе, дӯстони азиз, тройко аст, двойко аст, ҳамаи чие, ки барои занҳо дар кор аст, дар иҷа пайдо карда метавонед. Ина бине, ҳанами ламиражо ами то 150 сомона. Ами як намудуш ҳами қиматтаракай, 220 ба фикрам гуфт. Ҳама хай, дӯстони азиз, кадомиш дар корай, нависе.